خانوانی زیبا، سلام اپا و خواهرا، سلام همه دخترکای خوشرو. دخترها ما امروز می کرتara دهانی کرتا فقط دوزی به شما نشون میدم. کرتا پریمویه پایانش یا پارش در разрез داره. راستی گپ ویدیو که ای سبب که بسیار минуташ бароим ка дар ду ҳолат тақсим кардагим ша. ҳози аввал пора кардан духтанша нишон метам даҳани киртара. Дар дуюм қисми ҳами видео тарзи пора кардани мерка гирифтану витичкоша мондану ва чӣ хел поёнашда ая параш разрез дора клекниёша ҳамаша дар дуюм қисми ҳами видео ма шумода нишон метим духтаро. И фасони чихел ки ҳози меган якпараҳа гуфти духтарчама ки лавушка ҷала. Анаира мешава ки ҳолам духтаро камакайга ростар карда анами кунҷа чӣ қадар тезак кунем. Ман сини поён тез хай киртара ки майда ки мепӯшид барои ка мо хеле ҳисоб қати гирифтем. Кунҷиша тезиша а ҳисоби метражни чиқирак мекунем. Бояд майдаҳак меомад барои ҳамиқа майҷара бардошта кардам. Ия бо меша ки хеле просто ростак мекунем сини поён мебиёя. Хелеам мешава. Ана дар дуюм видеош насиб карда боша ман шумода чихе меркаву витичкаи бари ҳамиҷа и ай пешаш витичка надора ҳамхелиша ҳамаша ба шумо нишон метиҳам. Давоми видеоя нигоҳ кунен ҳамаш ҳаст. Духтаро ай 3 метр паплин бари худаш як кирта и хушрӯ мебурем бе ягон мақсад бе ягон болои спокойно як киртаву эзори хушрӯ мебурем. И кушодиш буд анако и дарозиша ина 3 метр. Ами 3 метрро 3 тақсим мекунем. Якта қад остин боқӣ мондаш эзор бо айбари остин аптачкаву гарлавинаву барои плечкаш зиёдӣ мекунам. Духтаро пора карданда аҳамиятиен агар милкош кашида истак милкоша бубаре партоем. Анака духтаро чен мекунем. Қадда аввал мегирем. Қад аймо тайёраш 106 зиёдтиш қати 112 пора мекунем. Мелқати ҷоша отметка мекунем. Баъда қад аз байн остина пора мекунем. Остин зиёдтиш қати 64 сантиметр. Боқӣ мондаш эзорда мемонем. Хат мекашем аввал. Анаин боқӣ мондаш. Анаку айбари остин чихел ки гуфтам зиёдтӣ мекуна барои аптачка ва гарлавина ва барои плечка печондан. Анами ҷои хаткашидагиро қайчӣ мекунем. Баъд тақсимаш мекунем. Ҳачи хеле лаҳҷавиш мегем медаронемаш. Манам хеле десен чихел медаронем паплин. Не ки аввал пеш ай дарондан ду параи паплина тафтиш хабар гире ё ки тафтиш куне бине ки ҳавай чи каҷала набоша, тезку надошта боша. Аввал рост кунен баъд пора кунен. Ман 3 тақсим кардем. Якумаш қад остин эзор. Анаки қада милкоша болои милк мемонем. Анами хе қада бояд тақсим кунем. Пушта ай пеш ҷудо мекунем. Ира ман хе қайчӣ карда медаронемаш. Дарозиш қати духтаро қада ҷудо мекунем пешай пушт. И бари худча кадагем ку. Манам хе тақсим мекунем. Баъд духтаро остинамам хел ду тақсим хоб мекунем. Хе милкош болои милк ай ҳами кушодиш
кушоди остина мегирем. Айму тайёрш ки 20 боша 22. Значит 44 мешава. 44 сантиметр пора мекунем, на баржда зиёдӣ кард. И тарафе ки 44 гирифтем, тарафи милкдоше, у тарафаш яглихтае. Ай у тараф аптачкаву гарлавинша мегирем. Ана ин остин. Инамиам 3 тақсим мекунем. И духтаро эзорш. Эзорша хай баъд пора мекунем оли. Ана акнун барои гарлавинара гирифтан расчётона гирен даъни киртачанд. Мисол бо чанд сантиметр барои аптачка гирдаш мондан ҷои лави аверлог мемонен. Мебурорем иҷаша барои гарлавина барои пуштак. Бологиш аптачка буд, анаиш гарлавина буд, иш барои плечка печондан. Ҳар диёра ҳози флизелин клей мекунем. духтаро пешаки айму даҳанш хеле якпарраки ҳаста, барои ин аввал да флизелин мекашем. Да флизелин кашидан аввал нусхаи чоркунҷа мекашем. Гардана 8 сантиметр мегирем. Значит тайёраш айму 16 бояд шава. вақте ки 8 мемонем 16 мебирем. ки бурдем 8 ки бурдем 16 сантиметр мешавад духтаро. Ана вырезаш боша 15 сантиметра духтаро. барои ира калон нагирен, майда гирен. Хай дар даъни киртаи калон бияд хушрӯ мебияву. Старатся кунем ки ҳамия размера майда гирен ки ҳам калонаш бемаънӣ бад мешавад. Датана духтаро чанд бор дидум. Ами пешакаш байн хеле хеста месада, хеле датана часпидагӣ нест. Ай сабаби кушодӣ буданша пешаш кашол истодагиа. Ман хеле чоркунҷа мекашам аввал, баъд дарини ҳамида дарини ҳамира мегирам ҳаму нусхае ки дар корира аввал ай гирд шаклаш сар мекунам. баъд тарафи кунҷ кадом тарафи да ки шумо маъқула мисол ман ай тарафи ҳози флизелина ай тарафи беклеиш кашидастам. ай кадом тарафе хоҳен шумо даҳанша ҳамон тараф монен. Ай ма каҷалагиш тарафи дасти роста мебия, ай поён вырезаш ай тарафи рост мебия. ман хеле ҷадвало ҳастае дар бозор духтаро ҷадвалҳо гирен. бо ба ҷадвал беҳад осоне кор кардан. Чанд намуд буромадагиа многофункциональные ҷадвалҳо буромадагиа беҳтарине ба худо. Любой ҷои остину, любой ҷои қаду ҳами куртара кашида мешава. ман хеле фасона духтаро мекашем дар дарини ҳамун чоркунҷа. дар болои астарак монум якбор маълум шава, шумо бинен. мана нигоҳ кунед. флизелин дар болои астар мечаспонем шанам хел. баъд гирча хат мекашемо, фасонтона мекашено. ай рӯи ҳамун хати кашидагитон медӯзен. анаи 5 сантиметри я 6 сантиметри монда аптачкаша пора мекунен. инам хе 5 ё 6 анам хе монда аптачкаи гирча пора мекунен. қада байнша меёвен утуқати рах мемонен. баъд тарафи ростанагиша манам хеле болода мемонену чапанаш тарафи поён нигоҳ куна. байни пешака меёвен, байни аптачкара меёвен. анам хеле байна ба байн тоғрӣ карда флизелинои зиёди қатӣ анам хеле клей мекунем. аввал духтаро байна клей мекунем. флизелиноро ҳамаша мемонен се тараф даю, не ки утюка аввал ай байн монен. байн мустаҳкам шава, баъд оста оста исташ боя бурга пеш ай бридан гардана чен кунен ё ки пеш ай флизелина часпондан чен кунен ки ай мо байн и тарафам мисол 8 сантиметр боша,
тарафшам 8 сантиметр. Ана фасони ҳамун киртара ручка қати бикашен осонтарай. Духтанаш ай болои ҳамун ручка медузен. ҳам қами фасон аҷоиботае ки як тарафаш кулла, як тарафаш кунҷакдор. Иша дар болои ишмонӣ мисол намеги ки параш нотуғрия, параш нотуғрия. Мана тарафи круглира рост буридам, кунҷа буридам, ҷое ки гирдшакл мебиёяд се кунҷа мебурам. Ана баъд дар тарафи аптачка дарзи даромадагира медузам. Ина духтаронам хеле кирта тайёр шид. Даҳни кирта насиб карда боша часпондан шаву манаи давом шав полностью дар навори баъди аз ин нишон метиҳем. Духтаро барое ки видео беҳадди баъд дароз мешид, барои ин ман кӯтоҳ карда аввал якум қисмша даҳни киртара нишон додам. И киртара бонахе мешавад ки даҳнои кирташонро калон калон дузан ё кунча слишкам чоки бад кунанд. Аймоман хеле метражни ҳоз дар болои и метражни кабуд мемонем. Ҷа ҳаққи дарз шай. Даҳни кирта майдаак мебиёяд. Ин метражниое ки ҳами подсвети хит шай дар киртаи хидам духтар будам маъқул кард. Ҳам хеле гуфт дӯз. Ирам ҳами хел мечаспонам, не ки ай хидам байнаш дарз дошт, ира дарз накардам, барое ки ай як парай. Анам хел вақте ки қадр ки духтум вутичкоро тайёр кардам, то поёна ай рости анами нуги ҳамиҷа утюг мекунам. Хата то поёна ки утюг кардем дарз маълум мешавад. Баъд ай поён 1 сантиметр чиқир бурида бу дарза ай сар кушода разрез мемонем. Духтаро ҳамаи иш дар навори гузаштаай. Интизори навори дигар шавед. Духтаро